Ассалому алейкум бинандагони арҷуманд. Ба диққати шумо нашри навбатии барномаи иттилоотии криминалии ахбори Вазорати корҳои дохилӣ оиди содиршавии як қатор ҷиноятҳои вазнин, ки дар ҳафтаи сипаҳишуда ба қайд гирифта шуданд, пешкаш мегардад. ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷиноятҳои расонидани зарари вазнин бо оқибатҳои марговар, муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир, қаллобӣ, сохтакории ҳуҷҷат ва дигар намуди ҷиноятҳо ашхоси алоҳида боздошт карда шуданд, ки шарҳи муфассали ин ҷиноятҳоро ин лаҳза манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо мо Рухсор Таваллузода. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати гузоришҳои имрӯза. муноқишаи амаку ҷиям ба фоҷиа анҷомид. роҳзанҳо муҳофизро лату кӯб намуданду 9 миллион сомонии корхонаро тасарруф карданд. Цифровой кадим адронуш маблағ буромад. Гирифта буромаданда қаравул дойдошт. Қаравул адромадем бастем. Бо скотч. Буромада рафтем, мошин далаи роҳ истодагӣ буд. Мошин даштем тарафи Хуҷанд рафтем. зане ки ноболиғи 7 соларо ба ҳалокат расонид, равонаи маҳбас гашт. нашаҷалабони трансмилӣ боздошт гардиданд. мусодираи зиёда аз 40 килограмм воситаи нашаддор. шарҳин ва дигар хабару гузоришҳо дар нашри навбатии барномаи криминалии ахбори Вазорати корҳои дохилӣ.